ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои ютуб канали Хонатеҷа. Мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуми дураи ватан, ҳама каса хубен? Ирӯз 5 январи соли 2024 навор кардем баҳри шумо. барои реклама пешакӣ муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роё кунед, навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда аз рӯи дархости подписчико, аз рӯи зиёд будани комментариёҳо мо тасмим гирифтем ки хонаҳоро покиза аз дохили Душанбе навор кунем. мақсад ки арзонакуша. агар шумо аз дохили Душанбе хонахар бошен, навора то охир тамошо кунен. 10 дона хона навор кардем. мақсад ба хотири шумо. аз нархи навои хонаҳои Душанбе бохабар мешен. квартираҳои мақсад роикагира навор мекунем. хонаҳои заминӣ ҳастанд. хулас то охир тамошо кунен. дар коммент нависен аз кадом территория Душанбе то чанд сума хона дар кор. мо аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. наворда лайкора бизанен. дар канал подписатсия кунен. подписатсия хонахари Душанбе бошен. навора мо сар мекунем дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз umi канали мо Сауdo TV ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. ҳам як хонаи ҳисора эълон мекунем. далши ба қисми хонаҳои Душанбе мегзарем. бачаҳои азиз, хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисор деҳаи ду Чинорада қарор дорад. ҷамоати Сомонӣ Сомон. хона дорои 8 сотиқ замин, ду дар хона кардагӣ, агароти калон кардагӣ. хоб, ду хонаи 6x3 калидори 4x2, ҳамом дарунашта, хона мақсад ҳоҷатхона дар берун, оби нӯшокӣ ҳаст, свет ҳастай. ҳуҷҷатҳо 100%, хона бе ремонт алиш мешава. квартира сехонага бошад дар шаҳри Ҳисор алиш мекунем. анаи хонае ки дар навор мебинен дӯстони азиз, дар деҳаи Дучинора, нархи хонара меган ки нархша 300 000 сомонӣ. бо арзонш мекунанд. алиш ҳам мешава, арзон ҳам мешава. аз номи канали ютуби Хонатеҷа занг занен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Султонободда қарор дорад. анами хона масоати 8 сотиқ замин, 4 ҳуҷраи ремонт кардагӣ, фасони хушрӯак. рақамоша мондем, занг мезанем. Рӯдакӣ, ҷамоати Султонобод, деҳаи Гулоб. хонаи фурӯшӣ 8 сотиқа, заминиш хати ва 4 хонагаи ремонтиш хати, баняву кухнӣ дора. ин чизо мега ҷудо ҳастай дар берун. хулас анами хона нигоҳ кунед, чӣ хел фасон. ин тарафта баня, кухнӣ, ягон ҳезумхона ҳай хулас кардагӣ. барои зиндагӣ кардан тапа тайёрай. кадомитон мехарен? рақамоша мондем, маълумоти бештар занг занен. нархи хона 250 000 сомонӣ. бача, дар 250 000 сом ҳамира метавонед бихаренда омада зиндагиро сар кунен. наворда по-братски лайкора бизанен. ба хотири шумо меҳнат кардем. хонаҳои Душанбера монтаж карда ҳамаша навор кардем. то охир тамошо кунед, лайкора биҷихен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. адресора гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷра, масоати 4 сотиқ, масҷиди Дарёбод, шаҳри Душанбе. нигоҳ кунед ка илтимос мега беҳуда занг назанен. мо агентства ҳастем. ҳамин рақамҳои ахираш 5577 номерои агентства, прямои соҳибхона қатъӣ намебароем бача занг занен. агар номер агентства соҳибхона нест, агар соҳибхонаро номерош дар кор боша, агар 30 сомон мепартоен, баъд номерои соҳибхонаро роитон мекунем. ака ин шахсиятҳо ҳам мақсад пешроки ҳастанд. 1 сум 2 сум ба хотири меҳнатшон талаб мекунанд. ино ака баъзе сайтҳо доранд, мисли мо ютуб каналҳо доранд. ба ҳам хотир ҳаққи хизматрасонишонро пешакӣ гуфтагианд ки касе ки ҳамин хонаро харидорӣ карданияй, рақамҳои ахираш 5577 занг мезанен. 30 сум дар карташ мепартоен, баъд номерои соҳибхонаро метия.
330,000 сомон нархи хона дӯстон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки 3 ҳуҷрага масоҳати 6 сотих замин. ишам дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати Чимтеппада қарор дорад. диҳаи сари киштии болода қарор дорад. чӣ хел мебинен хона ана ҳами ҳолат кардагӣ дарҳол бояд савдош карда шава. нарха мегем 210,000 сомонӣ. шумо дар 210,000 сом ҳами хонара метавонед бихарен. навори мо чӣ қадар лайка бисёр бигира. қисми дуюми хонаҳои Душанбера ба наздикӣ навор мекунем. боз мақсад ҳамаша аз дохили Душанбе навор мекунем. баъд дар комент нависен аз кадом территория понни хонаҳоро обши як видео карда монем. мисол Хуҷандай, Бохтарай, Кулоба ё онаки ҷой. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки 3 сотих замин, 3 ҳуҷра, 100 метри квадратӣ, рӯдаки Душанбе. хоб канализатсия дорад. хона ремонти замонавӣ дорад. дар мошинбозори Иттифоқ қарор дорад. муомилаи созам дорад. 3 дар хона дора, 3 сотих замин дора, тагишта падвалам дора. хулас инами хонаи мебинен, инами састияни қарор дора. нархи хонае ки дар Душанбе ҳай, дар рӯдакӣ ҳай 320,000 сомонӣ. шумо дар 320,000 сомонӣ ана ҳами 3 сотихае ки 3 ҳуҷраи ремонти фасони 100 метри квадратро метавонен бихарен. ҳозир занг биза бара бихарш. аз думи канали ютуби Сауду ТВ ҳай ёки Хона ТЖ ҳай занг бизанӣ, бо беҳтарин муомила ҳамроҳи шумо мекунад дӯстон. лайк мондан ё не ҳатман айсин. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. ӯ бачакое ки хоҳиш карданд ки як ҳуҷрага квартира монака арзонтар боша. агар мақсад ки зурмон намераса, баъзе апашкои моро занг мезанад хушбаҳолшон, мақсад мегӯяд ки шароитамон сустай, 5 сол, 6 сол, 4 сол, 3 солай кор мекунем, ҳеҷ не соҳиби як хона бишем. анами арзонакша мондем барои ҳамо одамое ки шароиташон ранги ма систаракай. як ҳуҷрага квартира, дуюм этаж, 20 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. як ҳуҷрага мақсад балкон нестай зун азиз. хоб техпаспорт дора. хоб нархша мега ки нархша 280,000 сомонӣ. ами ремонти хубқатӣ фурӯхта мешавад. ана баня, ана ҳоҷатхона, анаи ремонтҳои фасони хушроҳак кардагӣ. занг занен, рақамҳои 3469 ҳозир маслиҳат кунен. 280,000 сомонӣ мега арзонаш мекуна. бо маслиҳат карда бигиреша. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки як ҳуҷрага квартира дар 4 этаж, 40 метри квадратӣ, сомониёни рӯдакӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад. хоб срочна як ҳуҷрага квартира дар райони рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, сомон сентрда қарор доштааст. сентри Сомониён. хоб инавана. хоб ремонтошам чӣ хел мебинен, бад нестай, фасон кардагӣ, барои зиндагӣ кардан таппа тайёракай. ака бигирем агар нархшам мақсад бад нестай, 350,000 сомонӣ. як ҳуҷрагаи 40 метри квадратира метавонен занг бизанен бихарен. ростӣ дар ютуб канали Сауду ТВ мо хонаҳоро обши понни аз Душанбе навор кардем. ҳаракат кардем ки арзоноша монем. хулас дӯстон, ито дар комментария нависан ки Сауду ТВ шумо беҳақлен хонаҳои қимат мемонед. ино хонаҳои мо нест дӯстони азиз. ҳамун чизе ки мақсад қабул мекунем аз соҳибхона ҳай. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. мисол ҳами квартира нигоҳ кунед, ҳами квартира бинен 350,000 сомай. ҳамира агар ма дар роӣ кунанд, ма ҳамира чӣ хел 150,000 мемонам бачаҳо азиз. ба ҳам хотир дар коммент фикр накунем ки хонаҳои Сауду ТВ ки Хона ТЖ. мисол шумо боша, агар ма арзон карда монда наметавонам. ба ҳам хотир чизе ки мемонем ҳамроҳи соҳибхонаҳо масъала кунем. нашоти квартира. як ҳуҷрага квартира аст ки дар 3 этаж, 27 метри квадратӣ, гардиши 33, шаҳри Душанбе, 350,000 сомонӣ. ана ҳамира мега ки ба ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад.
пеши оши пулода мега тарафи кабелни 350,000 душанбе гардиши 33. мисол можад шавад дар коммент бо гапо ки бародар хонаҳора мисол қимат мемонӣ. ҳами яка вақте ки 350,000 буга ҳамирама 150,000 монда метонем ё ки не бача азиз. мақсад фикротона бинависен. ҳамон нафарое ки мегӯянд ки хонаҳора қимат намон. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона автосентри корвони душанбеда қарор дорад. ду ҳуҷрага, якум этаж, 43 метри квадратӣ. 325,000 сомон нарх. рақамҳои 82 номерои соҳибхонаи премои мезанем, занг мезанем, мебуроен. духонагаи 43 квадрата ремонти хонара чӣ хел мебинен дар видео дар расм маълумай дар экрани шумо. хуб савдо карда мешавад бо нархи 325,000. техпаспорт дора. харидори аниқ худаш занг зана. автосентри корвонда баъди прокати 63 хонамон қарор дора мега дӯстон. 325 та савдои гаринӣ ҳам мекунанд. анака қисмати лайкода бием агар ҳами канали Хонатеҷеда мақсад фақат хонаҳо навор карда мешавад. агар бутунен хонаҳотонро видео навор карда рӯй кунен, баъд ҳамин наворда ҳозир лайк бизанен, подписатсия кунен. ман хонаҳои душанбера бисёртар навор мекунам бача азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар аввалин этаж 45 метри квадратӣ. квартира ремонтталаб. касе ки мехара бо ремонташ мекунад. нархш арзонай. нарха дар ахир эълон мекунам. ҳозир шумо маълумотҳоро гӯшенака. хоб ду ҳуҷрага, якум этаж, 45 метри квадрат, душанбе фирдавсӣ. рақамҳоша мондем барои тамос рӯи кунанда. поёни гипразем, дарвозаи чимтепа, қаҳрамон мега. ду ҳуҷрага, якум этаж, 45 квадрат. доми де этажа чӣ хеле ки дар расм дидестен. ҳамин ҳолат ин ҳами состоянии савдо мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ. дар 230,000 метонен бихарен. ягон 40-50,000 аз худ мекунен, мешава 70-80,000 сомонӣ. даромада зиндагиро сар мекунен. бо чӣ кор кунем бача азиз? лайкҳоро бизанен. чизе ки ёфтем ҳамаша навор кардем. чизе ки хоҳиш карден ай шумо лайк, подписатсия кунед бача азиз. номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен. фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.